Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед, ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарем. Ай ҳаматон миннатдорум. Имрӯз дар аэропорт Жуковский қарор дорем. Чӣ хеле ки видеои пештара диден, ай ватан омадем, дар ғарибӣ қарор дорем ва хостем ай аэропорт Жуковский каме шумо да маълумот расонем, чун ҳама вақта номероя барои билет ҳамиҷа да мемонам ки ай соати 8 саат то 11 шава метавонед телефон кунед, ай ки ҷой ба ки ҷой билет дар кор боша, авиакасом ҳамкорон иншааллоҳ ки ҷавоб метиҳам ва баъд дили пур метавонед билетотонро бигирем. Пешай тамошо кардан агар як дақиқа стоп кунед, подписаться, лайка биҷиқен, дастгирӣ беҳтарин мешавад. Ва дар охири видео мақсад проверкаи аэропорт Жуковскийра мемонам ки бигем ки 10% бародарро баъзеҳоша документ пурсида будан, истодаги будан, охирда сеёка кардагим иншааллоҳ мемонам. Ва микрофон ғалтид ва як чизи дигара гуфтани будам, хушхабара ки билетҳо арзон шидест, рӯз то рӯз ки бигем ки Москва клуб ҳамин рӯз то 10,000 гирифтем. иншааллоҳ умедворем ки бо арзонтар мешавад, вале ай ватан омадан қимат шидест. Ай тараф рафтан айни замон кадоме возможност дошта боша билета бигира, хубтар мешавад, беҳтар мешавад. Ва чӣ гуфтанем ки имрӯз дар аэропорт омадем, як бародар билета ҳамкораш бигем ай интернет харидай, ба ҷои имшаб феврал да оформид кардае, нафаҳмидиян мия вақти регистратсияда ки мегаша ки билетон феврал дай ва авиакомпанияи Уралкомпания бигем ами аэропорт Жуковский худаш мега ки биё пулча метем изменин мекунем. Авиакомпания мега ки ай ки ҷое ки хариде рави ҳамуҷа да изменит куне. Шукри Аллоҳ, бо бигем Аллоҳ худаш туғри кард. Дар ин соат ки бисёр ҳастем, прямои Уралкомпания занг задем, поштаи худмона гуфтем билети навша ҳамиша авдароӣ кард, 4015 рубл штраф кати бигем билети нав ҳамиша авда оформиташ кардем ва бигем бои бародарора дидем ки барои билет як камтара камбудиё буд, айёрам туғри кардем, бо иншааллоҳ ки суҳбат мекунанд. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом бародарори азиз. Имрӯз як бародар камакак танқисӣ дошт, рости гап омадем, расчёт гирифт, таму туғри нагирифт, расчёт за срочна биё бародар пеш биё, хона раки буда ин бародар омад ки камакак билет қимат шид, сум нарасон. Баъд ҳаминҷа ха як исту фикр кардем, рости гап бародаро ёрдам кардан. Мисол раҳмат бигӯям хе бародарое ки дар омаде дар 1 минут, дар 2-3 минут бигем кори бародарро ҳал кардан ки срочна рақиби сумаш нарасондам. ҳаққи гап бачаҳо ҷамъ шидан омадан сира замин суми бародарро додан, санчидан бародар. Мисол чӣ меги акаҷон? миннатдорим ҳаме расонам ба ҳамин бародар ки ҳаминҷа ҳамин хеле инсонҳо ҳастанд ки дар танқисӣ дар дар ҳам бародарӣ ҳам мушкилӣ беҳад дигара бигирем бародаро дар ин ҳамаша Аллоҳ туғри мекунад. нест гап дар ҳамое ки ҳамин бародар як сум гап дар 1 сум 2 сум нест, гап дар ҳамое ки ҳамин бародарда ҳамин дар кор буд, срочна дар кор буд. ҳам кори ҳамин чӣ хешид медонӣ, ҳам ӯ акае ки бигем омадагӣ буд, ҳам ӯ акае ки ҳозир билети шуморо туғри кард ку ака, худаш ҳам хешида буд ки авиакомпания мега намекунам, мега фаҳмидӣ ака, худаш ҳам проблема дошт, туғри карда боша бо ӯ кори бародар туғри кард. омад мисол дид ки бародар гуфт чӣ танқис дора, ха гуфтем нарасондест, ҳамин расчётош туғри нагирифт. омад гуфт ки на бародаро чанд сум намерасонам, мисол бародар ахир адили кишод дод. Мисол гап дар сум нест, гап дар одамгария, дами танқисӣ бародаро вручат кунед. Аму 1 сум 2 сум мисол бародарое ки дӯстшон намерасад дар айни момент мисол дастгирӣ кунед, вручат кунед. воқеъ ҳамаша Аллоҳ нигаҳдор бошад. ҳамиша бародаро ҳамиша мусулмонро лайка фромош. Аэропорт Жуковский. Имрӯз бигем проверка ҳастай. Документ пурсидестиан, вале ҳама вақт нест. Иногда мешавад яке, вале даромадгоҳи аэропорт